кумита оид ба корҳои дин, танзими анъана ва урфу одатҳои миллии Тоҷикистон қарор баровад, ки сокинони кишвар метавонанд намози таровеҳро дар хонаҳо ҷамъшуда хонанд, аммо шумории намозхонон бояд аз 10 нафар зиёд набошад. ёдовар мешавем, ки намози таровеҳ ҳар бегоҳ дар моҳи шарифи Рамазон баъди намози хуфтан хонда мешавад. раиси кумита оид ба корҳои дин, танзими анъана ва урфу одатҳои миллии Тоҷикистон Ҳусейн Шокиров дар радиои Озодӣ изҳорот дод, ки ин қарор аз сабаби шикояти шаҳрвандон бинобар дур будани масҷидҳо аз ҷои истиқоматиашон бароварда шудааст. аслан ин хоҳиши сокинони кишвар аст, ки аз сабаби беморӣ ё дур будани хонаҳояшон ба масҷид омада наметавонанд, шаҳр дод ӯ. Инҷо мавриди қайд аст, ки кумитаи оид корҳои динӣ ин қарорро дар ҳоле баровард, ки дар бисёри маҳаллаҳо масҷидҳо маҳкам карда шудаанд. Илова бар ин шӯрои уламои Марказии Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян кард, ки намоз аз 1 соат зиёд хонда нашавад. чӣ хеле ки хабарҳо аз тарафи блогнависи тоҷики Фирдавс Салимзода баён кард, ин қарор на барои ғамхории шаҳрвандон, балки барои таҳти назорат гирифтани намозгузорон мебошад. зеро аз сабаби норасоигии масҷидҳо ҷавонон метавонанд пинҳонӣ дар хонаҳо барои гузоридани таровеҳ ҷамъ оянд. аз ин лиҳоз баҳри пешгирии чунин ҳолат ҳукумат ин қарорро баровард, то ки барои паҳни даъвати ислом дар байни халқ шароит фароҳам наояд. тоҷикистон якум кишварест, ки даъвати ислом ва ибодати моҳи шарифи Рамазонро барои халқаш маҳдуд карда истодааст. дар Ӯзбекистон низ ташкили ифтор дар қаҳвахонаҳо ва тарабхонаҳо, инчунин гузоридани ин гуна маросимҳо дар масҷидҳо мамнӯъ аст.